Ассалом духтаракои хушрӯсозе нағзани саломатиҳо хубай хушхабар гуларусако дар назди бонки эсхата нигоҳ кунед. Якум ошёнада толори арӯсии зебосанам ҷойгирае ки беҳтарин либосҳои арӯсӣ дорад ва аксия сар додагианд. бовар мекунед аз 500 сомон сар мешавад нархи фурӯш ва нархи прокаташ. ина ҳам прокаташай 500 сомон сар мешавад, ҳам фурӯшаш. беҳад хушрӯай фатоҳашон нигоҳ кунед. иҷода 1000 сума дора, 2000 дора, 3000 дора, хулос то 4000 шумо метавонед ки анамхе киртои фасони арӯсӣ харидорӣ кунед ё ки прокат гирен. духтаро аз аксия қафо намонед. бо медонед касе аз номи канали мо мерава, аз номи канали Тридочин ки гап мезана, шумо да бо туҳфа метиҳанд. ира бинен хуём қа куртоошон хушрӯи духтаро маҳқултон мешава. ҳамаш бори навай коллексияи 2025 успед кунен. арӯсако бренаи пеш тамошо карда интихоб кунен. ана туҳфа боша, анамхе комплектҳои фасони стайлноя. духтаро комплект бисёр доранд. шумо равен бо нишон метиҳанд тонам қа хушрӯи шашта хушрӯи шашта хушрӯ. вақте айҷа шумо мегирен аз номи канали мо гап мезанед, анамхе комплекти фасони арӯсако шумо туҳфа мегирен. тамошобинани азиз, бисёри бад хоҳиш карданд духтарако ки барои тӯи фатои арӯсӣ нишон диҳанд ки ҳам арзон боша, ҳам хушрӯ боша. ина марҳамат толори арӯсии зебосанам да ҳами қанавинкои хушрӯ овардагианд. як борак духтаро фатои ира як борак хитон бинен. бо медонен хубиш да чиай аз 500 сомон сар мешавад нархи фурӯшаш. ина да ҳамагӣ метавонен ки аз 500 сомон сар карда харидорӣ кунен. то қимат чанд сумая мефурӯшда? то 4-5 азорара фатаи фурӯшӣ доранд. аз ами 500 сомон сар карда. ана барои прокат боша, прокатчам аз 500 сомон сар мешава то 3-4 азор сомона. биёем бовар кунен ко ҳами хушрӯвай фатоошона коллексияи нав омадагиай. духтаро иша 18 хушрӯ, иша 18 хушрӯ. мана 2025 ай ҳамаи моделош новинкаай. бозори Корвон назди бонки эсхатада толори арӯсии зебосанам якум ошёнада тамошобино хушрӯгиро бинен. агар хушрӯ надида бошен духтарако, хубтар ин ки аз наздик биёен, пӯшен, бинен, интихоб кунен. боварӣ дорум ки маҳқултон мешава. ҳама намуди стилиш ҳастай. нигоҳ кунен ҳамина скромниш, мисол ҳам нигиндорош, ҳаманаи хел абайни стило ҳаста. ҳама намудаш ҳаст. хулас духтарако, омада аз наздик бинен. суроғашона агар наёфтен ё ягон саволи дигар дошта бошен духтаро, ма рақамошона мемонам, инстаграмшона атметид мекунам ки хичон ҳам суҳбат шида маълумоти бештара бо пайдо кунен. духтарако, медонен чи касоне ки аз 1000 сомон харидорӣ мекунанд, прокат мегира фата, вай мекунанд. прическа, макияж, якта вай дига киртаи милли барои чойгаштак туҳфа мешавад. духтаро беҳад вариантҳои зур доранд, арзонай нархошон. ина марамат биёен. бисёри арӯсако анамхе абайни стил киртоҳо мепӯшанд. як бора гира бинен дар толори арӯсии зебосанам бовар кунен беҳтарин моделако ҳастай. як бор хушрӯгира бинен духтарако, наворда наомадастай, леки шумо успед кунен биёен аз наздик бинен. да ҳам хохушван аз 1000 сомон сар мешавад нархи прокаташ. фурӯш даям доранд. шумо нависен бо шумо дам мефаҳмонанд. ира бинен кори дастӣ анамхе аҷоибот хушрӯ модел бисёр доранд. ман фақат аминҷа давози шумо 4 намуча нишон додесам, леки бовар кунен моделашон беҳад хушрӯай. ина аз 1000 сомон нархи прокаташ сар мешава то 4000 3000 доранд. марамат духтарако, ба медонен ҳозир аксия рафтестай. касоне ки аз номи канали Тридочин ки гап мезанаку як вай фасони дига туҳфашон метиҳанд. комплектҳои стайлнои хушрӯи ҳастай ки марамат. ина нигоҳ кунен да интихоб бисёр ай духтаро. шумо биёен хитон тамошо кунен, интихоб кунен. беҳад моделакои фасон бисёр доранд. иша 18 хушрӯ, иша 18 хушрӯ. мисол дар навор нишон дода намешава, леки хитон биёен духтарако аз наздик бинен. вақте гап заден омаден аз номи канали Тридочин ки шумо да як комплект туҳфа мешава. баъд медонен духтарако, прическа, макияжаш туҳфая. беҳад вариантҳои хушрӯ доранд. суроға бозори Корвон назди бонки эсхата толори арӯсии зебосанам.
хушхабар барои гуларусако як борак фасони киртора бинен. Охи я намуд хушруан аз пеш марҳамат медонени чия и туҳфае барои шумо. Вақте шумо аз толори арусии зебосанам киртаи арусӣ прокат мегирен, инами аз 1000 сомон сар карда вақте прокат мегирен фатои фасон шумо да як тай дигарам хеле образи хушрӯра барои чойгаштак туҳфа мекунанд. Марҳамат беҳад хушрӯвай борошон иҷада медонен мо ҳамагӣ аз 3-4 намуча баровардем, лекин беҳад интихобшон зиёда биён аз наздик тамошо карда интихоб кунен. духтарако аз 1000 сомон сар мешава прокати анам хел фатои хушрӯшон ҳамаш бо бори навай. духтарако то 3-4 ҳазорара доран. прическа макияж беплай духтаро бо медонед якта киртаи фасон туҳфа мегирен дар чойгаштак мепӯшен. инчунин духтаракои азиз вақте аз номи канали тридочинки гап мезанен ку як комплекти фасони стайлной шумо да туҳфа мекунанд. фаҳмиден як бижутерияи хушрӯра бо мегирен туҳфа аз анами толори арусии зебосанам ва ёшунам украшениёшунам хушрӯи духтарако як бурак биненда беҳтаринан. бозори Корвон тарафи пажарка назди вайдайна шумо банки эсхатада духтарако марҳамат толори арусии зебосанам. аз ами чаканоку диден сарандозош катяй чанд та расветка дорам қабо расветкош хушрӯай ки ина марҳамат. барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. касе ки фата хариданияй фурӯшон аз 500 сомон сар меша. бовар мекунен аз 500 сомон шумо метавонед ки фатаи фасони хушрӯра аз толори арусии зебосанам харидорӣ кунед. рақамошон ҳаст, страничкаи инстаграмшонама отметид мекунам. марҳамат маълумоти бештар аз хичон пайдо кунед.